Pro Fit MC Sorban Fit River Pro Basa hayat tav Basa Басаи қазоб дар ишқ мара таги гур кад баса ишқу ишқи ишқи дилам маиб кад басай таги тиреза гирём ба ёди ӯ ҳаром эхш бахкам бусузном шаб биканай дилат бидаром басай иқарре хонданом барот шоирӣ каданом басай ба ёди ту майдаҳак сигарет дуд доданом басай иқа шабои бехобӣ ту ба ёди ман нести ту азоби мара диди мара сӯзондести ман намесӯзум барои ту басай азоб басай ғам басай гирьяву нолиш басай ба ёди ту сӯхтан дам ба дам кадести алиш нанги номус намондайта нури рӯ намондайта иқа кори бад кади фикр накади ояндата сӯзонди сари модарта хам кади кӯчада беобрӯ шиди ними мардума сер кади аймати да як ҳафтао худо хушбахт бигарди алвидо дунёи номард мара ҷон ба лабм кади сеғам зада барои ишқ ирӯз репер шидай ишқ да дурини дилай алам болои азоб монда хондум барои ӯ фоҳиша эҷод кардим мисраҳоро MC Sorban сар гирепа бихом бирор аламоро ман танҳоюм бе ту мондум ҳаёт ма сиёҳ кадӣ ман тура мехостум ту нахости алишум кадӣ э ҳаёти талхи ма ба чӣ рӯзо расонди ма ҳар рӯз қатиш ман мерафтум то таги домшона чӣ ширин будак шаво ба телефон гапзанимон ма то саҳар дӯст дорид мекардум медонӣ э ҳаромаи беақл бовар доштум ту мара дӯст медорӣ не ки ман нафаҳмидум ки ту дигара дӯст медорӣ ишқи дуруғи дихтарактор дорад таҳне баса ишқи дуруғи дихтарактор дорад таҳне ба забон мега дӯст медорум на ки баша ба диле баса дига ёдид намекунум ишқи дуруғ буда и гапои мада мегуфти ай таҳти дил набуда як худо марам бину машкои рехташа бо як бор ишқа қоқиш накуна даруш бихандим ма як бор дига ту намеёӣ барнамегарди пеши ма медонум ҳамаш дуруғ буд нешта зади дар дили ма э ҳаёти талхи ма ба чӣ рӯзо оварди ма рӯзои хуш мехостум рӯзи хуша надидума чӣ рӯзи хуш бинум дига чӣ барум да бинум та сад афсӯс мо ҷидоем ту дига шиди ма дига э ҳаёти талхи ма ба чӣ рӯзо оварди ман ниҳолера калон кардам соҳибиш накарди мара э ҳаёти талхи ма бин ба чӣ рӯзо омадам рӯзои хуша мехостам як рӯзи хуша надидам э гули пашмурдаи ма э моҳтоби рӯшанам э рӯзе наковум та ҳис мекунам ноодамам чӣ хай барм рафти чӣ шид сабаби рафтанат ки бардорад кад ба худо мазеби барат набудам дилам мезана ба худо намиёвум марома чӣ хай ошиқӣ халос кунама қаланҷонма дига ту намиёӣ барнамегарди пеши ма медонам ҳамаш дуруғ буд нешта зади шикасти ма ба қадди қомат нестум домоди оча нестум орзуи якдигар мекардем дига ӯ одам нестум ӯ қадди қомат нестай ӯ тарзи гаштаном қоматам шикаст ба худо вақта ишқ ноши